Товарищи, мне хотелось говорить о том, каковы основные задачи Союза коммунистической молодежи и в связи с этим, каковы должны быть организация Союза молодежи Социалистической Республики вообще. Ин нафар Ленин нест, балки ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон Ҳаким Маҳмадзоиров аст, ки солиёни зиёд дар саҳна нақши доҳии пролетарҳои тамоми ҷаҳонро бозидааст. Ҳаким Маҳмадзоиров 82 сол дорад, вале ҳамоно симои Ленин дар чеҳрааш, суханони Ленин дар забонаш ва меҳри Ленин дар қалбаш боқӣ мондааст. Ҳама вақт ман ёд мекунам, бе Ленин, ҳозир агар Ленин ҳамон вақт ба намебуд, мо ҳамин хел зиндагӣ намекардем. Ман ҳама вақт ҳамина мегӯям. Ман бисёр вая нағз медидаму ҳамин ҳозирам нағз мебинам. Вот Ленин як одами бисёр сода буд. Вай халқи мазлума бисёр нағз медид, беҳтарин одамҳои нағз медид. Ин помещик о хати вай бисёр вай заҳролуд буд. Устод Маҳмадзоиров парвардаи ятимхонаи замони Шӯравӣ ва системаи сохтаи Владимир Ильич Ленин мебошад. Ба ҳамин хотир Ленин то кунун барояш ҳамчун идеал боқӣ мондааст. Вале дар кӯчаҳои Душанбе аз суҳбат бо ҷавонон маълум шуд, ки дар миёни ин қишри аҳолӣ низ кам нестанд нафароне, ки аз Ленин ба хубӣ ёд мекунанд. Ман Владимир Ильичро хеле эҳтироф мекунам ва дар хурдӣ мехостам пионер шавам, лекин вақте ки ба мактаб дохил шудам, синфи як рафтам, аллакай тамом шуд давраи Шӯравӣ. Ба ҳамон хотир ба ҳавасом нарасидем. Мехоҳам ози ҳам пионерӣ, мисол, бидам. Бисёр чизои ҷолибе буданд, ки, мисол, бигирем, бисёр чизои хушиву хурсандиш ба ёди ман аст, мисол, аз Ленин. Ман аслан муборизаи мухолифе, ки ман бо ленинизм ва ҷомеаи ленинизм дорам, он нест, ки ба миллати ман, ба пайкари миллати ман, ба забону фарҳанги миллати ман зарбаи шадид расонд. Аслан мухолифати ашадиву шадиди ман бо ленинизм ва ҷомеаи социалистӣ, ки ӯ мехост бисозад, ҳамин аст, чаро ки онҳо хеле зарбаи шадиде расонданд ба ҷомеаи мо, хеле забони моро комилан мехостанд аз байн мебаранд. Бояд эътироф кард, ки Ленин ҳамчун донишманд ва ҳамчун раҳбар тавонист, ки дар ҷаҳон тағйироти ҷиддӣ ва куллие ба вуҷуд биёрад, аммо таваҷҷӯҳи мо маҳз ба хотири баъзе фикрҳои Ленин нисбат ба дин камтар шудааст. Аз соли 1926 давоми 81 сол дар ин боғ, ки номи Ленинро дошт, муҷассамаи 4,5 метрии Владимир Ильич қомат афрохта буд. Вале соли 2007 бо бозсозии ин боғ пайкараи Владимир Ильич Ленин аз ин ҷо бардошта шуд ва ба ҷои ӯ муҷассамаи симои ҷавонии сардафтари адабиёти классикии форсу тоҷик Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ гузошта шуд ва номи боғ ҳам ба боғи Рӯдакӣ иваз гардид. Пайкараи бузурги Ленин, ки маҳсули дасти ҳайкалтароши рус Козлов ҳаст, феълан дар саҳни бинои Бунёди мусаввирони Тоҷикистон нигоҳ дошта мешавад. Ин ҳайкал хеле чизи нодир аст, яъне ки антиквар ҳисоб мехӯрад дар Тоҷикистон. Аз ин ҳайкал, яъне ки худи муаллиф ду нусха бардошта будам ва якта ин дар Ленинград буд, яктааш дар Тоҷикистон. Мо бо ҷураҳонам вақти ягон вохӯрӣ мекардем, занг мезадем, мегуфтем: «Биё, дар назди ҳайкали Ленин вомехӯрем». Ҳайкали Ленин бози мерай, ҳайкалҳоро мебинӣ, як риштора намедонӣ, ки бугӯй дар назди ҳайкали кием. Ба ҳамон хотир, ба фикри ман, хеле инсони бузург будааст, ки ҳайкалҳош то иҷара омадагианд. Дар ватани худи Ленин, яъне ки Владимир Ильич, дар ватани ӯ ӯро ин қадар хор кардан, яъне ки дар Украина ман ҳозир чӣ хеле ки мебинем, унҷо вандализм хеле рушд ёфтааст, оно беақлӣ мекунанд бисёртар. Яъне ки ҳеҷ чиз таърих аст, таъриха дигаргун карда намешавад, ҳеҷ маҳал чап карда намешавад, аз дигар навишта намешавад. Ина он чизе ки буд, ҳаст, мешавад. Бисёр хуб мекунанд. Аслан ҳеҷ арзише надорад, ки пайкараи кадом як Ленин ё кадом як кас дигар дар ин ҷомеа вуҷуд дошта бошад, мо ба ӯ пайравӣ кунем, ӯро парасторӣ кунем. Ман аслан вақте ки пайкарҳои Ленин мепаранд, ҳеҷ гоҳ ғам намехӯрам, ҳеҷ нороҳатие надорам. Чаро ман ба ӯ нороҳатӣ кунам? Чӣ додааст барои мо? Бо он ки дар аксар ҷо пайкараҳои Ленин бардошта шудаанд, вале ҳанӯз ҳам дар Душанбе якчанд гӯшае ҳаст, ки ҳаводорони ин шахсият метавонанд худро дар муҳити ленинӣ тасаввур кунанд. Қаҳвахонаи Союз Бистро, ки дар маркази шаҳри Душанбе ҷойгир аст, бо аксҳои Ленин ва парчами сурхи Шӯравӣ оро дода шудааст. Ҳангоми вуруд ба ин қаҳвахона қисме аз мизоҷонро эҳсоси аҷибе фаро мегирад. Давраҳои пионерию комсомолию ҳамун ситораҳои сурхи Ленину галстуки сурху ҳамонҳо ёдоварӣ мешавад. Давраҳои мактабхонию, ки мо ҳамун солҳо дар интернат мехондем, дар интернат тарбия ёфтему. Ҳамун давраи ҳукумати Шӯравӣ буд, ки мо иқадр тарбия карду, иқадр хононду. Ана ин Ульянофи хурдакак замони ородиҳандаи пеши бари наврасон буд, вале имрӯз ҷояш ба монанди дигар пайкараҳои Ленин, ки аз арш ба фарш фаромаданд, гӯшае аз фурӯшгоҳеро дар маркази савдои СССР дар Душанбе ором медиҳад. Пайкараҳои бузурги Ленин дигар дар кӯчаҳо дида намешаванд. Ҳар як империя аввалу охир дорад, яъне ки империяи коммунистҳо тӯли 70 сол давом кард, яъне ки то ҳамин қадар буд умри империя ва ин чиз тамомшавӣ дорад, фаҳмидед? Ҳар як империя болоравӣ дораду поёнравӣ дорад ва ин чизи сатҳи пастравии ҳамун империя буд. Чиркин нашавад. Он ки аз империяи ленинӣ асаре боқӣ намондааст ва дар саҳнаҳои театри тоҷик намоишномаҳо дар бораи доҳии пролетарҳо гузошта намешавад, барои Ҳаким Аҳмадзоиров ҳеҷ аҳамияте надорад, зеро вай ҳанӯз ҳам либосҳо ва кӯлоҳи Владимир Ленинро, ки замоне дар саҳнаҳои театр ба бар мекард, чун фарзандаш дӯст медорад ва чун гавҳараки чашм нигоҳ мекунад. Товарищи.